салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯз аст. Анамин намуд шу бачаҳои дарозаш омада. Духтарако камтар ай наздик нишон чӣ нигоҳ кунем. И ай миён мефурӯя хела тарак. Бу бори навай духтаро. Дер накунем. Чанд сум паҷон? Нархи духтарако 390 сомони. Нархи донашай оптон гирем бо арзон мешавад. Се таранг дорад. Короче, иниш камта хакчай, иш бежеви сиёҳ. Духтарако размеро 48 50 52 48 50 52 буде духтаро. Касе доставка мехоҳад, доставка дорем. Доставка ҳам ба шаҳри Россия аст, ҳам дохили Тоҷикистон. Баъд духтарако ани намуд бошу бо омодагиай. Ирам ай миён хела поён меса дароз таракай 70 сантиметр меша ба хиёлам. Ранги сиёҳ ҳам дорад духтаро. Нархи иам 290 сомон. Инош 390 сомон, инош 290 сомон духтарако. Нигоҳ кунед. Шу бача, ин ранги сиёҳ духтара. Сиёҳу коричневый цвет дора, короче.